Дӯстон азиз, салому алайкум. 24 ноябри соли 2024 қарор дорем дар ноҳияи Ёвон ва як навор мегирем аз ҳамон ангурҳое ки соли дига аз ман харидорӣ карда буданд соли гузашта. Акай Назарилӣ. Ин Акай Назарилӣ мо пеш гузаред акаҷон. Агрономи пешпеши яке аз агрономҳои пур таҷрибаи ҷумҳурӣ мебошанд. Ҳамин ангурҳоро ай ман гирифтанд, майда буд. Чанд қатаре буданд? Анам қатаре буд. Шумо ин чӣ чашмбандӣ карде ки ин 1 метр, 2 метр, 6 метр ин тараф давидааст, ин тараф 4 метр чӣ додед инра хел давидааст? Мо мисол озуқа бисёртар додемиш. Озуқа додед. Озуқа чӣ гуфтад? Пору гӯспанди ҳад бисёр додем. Поруи чӣ? Поруи гӯспанди. Гӯспанди. Гӯспанди, пору гӯспанди додем, амофос додем. Амофос додед. Обаша зиёд додед? Обаша наз карда додем. Ҳар ҳафтае доде? Ҳар ҳафта обаша додем. Обашам қатрагими? Инам қатраги вана шланга, ина шланга. Аҳа, она шланга. Оли пешш мемонед ба? Бо мемонед. Кани бед рафтем ин аватар, ин ранги сурх. Аватар. Ин аватар ранги сурх. О, ана инаш президенти Маникюр Фингер, баргаш сабз. Ҳатто бастагӣ ку кани як бинем. Мана ин боғбонак бастааст. Ҳамин сол пори нашунонда гирдем. Бо дер моҳи феврал да шунонда, феврал мард буд. Мард буд шинонде? Мард буд. Ина ҳосилаш. бале акаҷон. Хай ҳамдиёрон азиз, ман ҳамин ҳама меҳнати дасти Акай Назарилӣ ҳасту, ино метавонед аз ман дастрас кунед ин ангурҳоро. Акай Назарилӣ дар паноҳи худо бошед. Барои ки интернет мурд. Ана ки як чиз